дар филиалаи донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба розии ваҳдати миллӣ чорабиёни идона ташкил карда шуд. Дар ин чорабиёнӣ намояндагон аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи кор бо занон ва оила ва Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ширкат варзиданд. Сароғоз муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода суханронӣ намуда ҳамагонро бахшида ба розии ваҳдати миллӣ табрик намуд. Баён дошт ки истиқлолияти давлатӣ ва пост нигоҳ доштани ваҳдати миллӣ барои ҳар як фарди тоҷик фарз мебошад. 25-мин солгарди ваҳдати миллӣ табрику таҳният мегӯям ба якояки шумоён. Саломатӣ, бурдборӣ, пешравӣ, комёбиҳои беназири зиндагиро таманно мекунам. Сипас раиси Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Малики Исломи Наимураввар баромад намуда иброз дошт ки 25 сол аст ки созишномаи истиқрори сулҳ ба имзо расида, то имрӯз дар кишвар сулҳу субот ва оромии якдилӣ пойдор аст. بسیار دولت ها برای استقلالیت و نوئل گشتن بسیار حرکت میکنند و امروز ما خوشبخترین شخصان خوشبخترین شهروندانی هستیم که دولت ما صاحب استقلال است. дар идома намояндагони дигар мақомотҳои давлатӣ инчунин сарбозони филиалаи донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон баромад намуда оиди дастоварди Тоҷикистон дар 30 соли истиқлолият ва пойдории ваҳдати миллӣ ҳарф заданд. Ҳамчунин ба ғолибони мусобиқаи варзиши шашка ва шоҳмот тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. ватан ва президент содиқона хизмат мекунам. ҳама мехоҳам ки ҳама дигарон ҳамихе ба мисли мо омада хизмати ватанмодарро адо намоянд. мо дар чорабинии 27 солгарди ваҳдати миллӣ иштирок кардем дар озмуни шахмат ва ҷои аввалро гирифтам ва ман шукрона аз ин мекунам ки дар давлати сулҳу осоишта ва тинҷ хизмат дорам. бахшида ба ин санаи муҳим аз ҷониби мақомотҳои зикр кардида маводи яквақтаи хӯрока ва обҳои ташнашакам ба сарбозону афсарони филиалаи донишкадаи ҳарбӣ вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. гузориши Саид Мухтори Сайданавар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.